гарчанд то 3 солагӣ кӯдак ҳанӯз хурд аст, баъзе меъёрҳои соддаи рафторро метавон аз ҳамон аввали наврасӣ гузошт. албатта мо интизор шуда наметавонем ки як кӯдаки 2 сола ҳама қоидаҳоро пайравӣ кунад, аммо маҳдудиятҳои оддӣ ва пайваста дар ин син ниҳоят муфиданд. Масалан, агар кӯдак бо ашёи хатарнок, корд, розетка бозӣ кардан хоҳад, шумо ҳар дафъа бо қатъият вале бо оҳанги нарм бигӯед: не, ин мумкин нест, хатарнок аст. ӯ албатта бори аввал шуморо меозмояд, бори дуюм гӯш намекунад. Аммо агар ҳар вақт якхела вокуниш бинад, тадриҷан мефаҳмад ки ин марз гузаронданӣ нест. нуқтаи муҳим ин пайвастагист. бояд ҳамеша дар ҳамон масъала яксон рафтор кунед, то кӯдак одат кунад. дар синни тақрибан 2 солагӣ кӯдакон аксар вақт ба истилоҳ саркашӣ мекунанд. ин давраи инкишофи худшиносист ва ҳар не гуфтани кӯдак як қадами мустақил гаштанаш аст. масалан, шаб хобондан мехоҳед, ӯ мегӯяд не. дар ин гуна мавридҳо худро аз даст надода ҳамлаҳои тарбиявиро истифода баред. масалан, ба ӯ 2 интихоб пешниҳод кунед ки ҳар ду ба ҳадаф бурда мерасонанд. ба ҷои гуфтани хоб кун, бигӯед: бо кадом аждаҳо хоб меравӣ, бо гурбачаи нарм ё хирсаки калон. кӯдак якеашро интихоб мекунад. ин усули интихоб додан кӯдакро ҳис медиҳад ки гӯё назорат дар дасти худаш аст, вале дар асл ҳар ду интихоби ӯ барои шумо қобили қабуланд. муҳим он аст ки ҳангоми рафтори ноҷои кӯдак асабонӣ шуда дод назанед ва ё ҷазои ҷисмонӣ надиҳед. аз як тараф кӯдак ҳанӯз қасдан шуморо асабӣ карданӣ нест, ӯ фақат оламеро месанҷад. аз тарафи дигар, агар сахт дод занед, ӯ бештар тарсида дарк намекунад ки асли хатояш дар чист. беҳтараш хатояшро фаҳмонед. бачам ғизоро партофтан мумкин нест, замин ифлос мешавад, таом исроф мешавад ва баъд бо ҳамон забони сода ба ӯ нишон диҳед ки бояд чӣ кор кунад. ҳамин хел ӯ оҳиста марзҳои рафторро меомӯзад. шумо кӯшиш кардед ки то синни 3 солагӣ кӯдакро баъзе қоидаҳои оддиро омӯзонед. масалан, ба не гуфтанатон гӯш медиҳад? таҷрибаи шумо дар ин бора чӣ гуна аст? шарҳи худро дар комментария ба мо ирсол намоед. ёдовар мешавем ки шарики барномаи мо ширкати Линдавид аст. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сирри хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.